милисия шаҳри Хуҷанд дуздӣ аз дохили воситаҳои нақлиётро ошкор намуд. гумонбаршуда воситаҳои нақлиётӣ дар саҳни ошхонаю тарабхона гузоштаро ҳадаф мегирифт. зарар аз 13 ҳолати дуздӣ маҷмуан 90 000 сомониро ташкил медиҳад. мақомоти милисияи шаҳри Хуҷанд боз якчанд дуздиҳои сарбаста аз дохили нақлиётҳои сабукравро ошкор намуд. барои халалдор насохтани рафти тафтишоти пешакӣ аз гуфтани шахсияти гумонбари силсила дуздиҳо ҷавонмарди 33 сола сокини шаҳри Хуҷанд ки айни ҳол боз як шарики ҷиноятии ӯ муайян шудааст, худдорӣ карда мешавад. тасарруфи нақдинҳои пулӣ аз автомашинаҳои дар саҳни ошхонаҳои қаҳвахонаҳо беназорат гузошта шуда сабки дуздиҳост. ҳамаи автомашинаҳои ҳадаф қарор гирифта тамғаи Opel мебошанд. тариқи мутобиқ намудани калиди нақлиёт нафари баъдамол ба мақсад мерасид. барои бемушкилӣ анҷом додани нақшаи ҷиноятӣ 18 адад калиди сохтакорӣ шудаи Opelро дар ихтиёр дошт ки ҳангоми дуздиҳо аз он истифода мебурд. дуздиҳо охири соли 2017 то рӯзи боздошти гумонбаршуда моҳи майи соли равон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров содир шуданд. гумонбаршуда саҳни ошхонаҳои қаҳвахонаҳоеро интихоб менамуд ки маъмулан серодаманд ва барои тӯлонӣ нишастани мизоҷон шароит фароҳам аст. Россияда мекардам ҳамин корро дузира. ҳамонҷо ёд гирифтам. сони омадам дар шаҳри Хуҷанд ҳамин кафеҳо фақат мошини Opel мекушодам калид кади. калид худаш баъзеҳош тӯрӣ меомад, баъзеаш тӯрӣ намеомад Opelда. чанд калид дошташ? 18 та калид доштам. дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва ҳаракатҳои тафтишотӣ 13 ҳолати дуздиҳо ошкор шудааст ки зарари он маҷмуан 90 000 сомониро ташкил медиҳад. камтарин маблағи ба даст оварда бо роҳи ҷиноят 800 сомонӣ ва дуздии муваффақона 21 000 сомонӣ аст. масалан моҳи декабри соли 2017 дар назди ошхонаи Бахтиёр воқеъ дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз дохили автомашини шахсии сокини шаҳри Хуҷанд тамғаи Opel Astra 19 380 сомонӣ. моҳи апрели соли 2018 аз дохили ҳамин гуна воситаи нақлиёт ки дар назди ошхонаи Насим гузошта шуда буд 5800 сомонӣ. моҳи декабри соли 2018 аз дохили сабукравӣ дар назди ошхонаи Бахтиёр воқеъ дар кӯчаи Раҳбар Қосимови шаҳри Хуҷанд гузошта шуда 21 000 сомонӣ тасарруф шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, мақомоти милисия бо манзури ин матлаб гузоштани маблағҳои пулиро дар дохили воситаҳои нақлиётӣ тавсия намедиҳад.